ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Сауду ТВ, мардуми дурай ватан, нафарои хонахар, заминхар, квартирахар. имрӯз 27 марти соли 2025 сол шумо дар канали Сауду ТВ 1000 рубл дар бонки Эсхата 129 сомон дӯстони азиз дар Эсхата. хуб 11 дона хона ҳай наворуш мекунем, бо диққат тамошо кунед. нафарои ки моро тамошо мекунед лайкора монен. барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. шумо дорои замин, мошин, хона, квартира, ягон техника аппарат, ягон мол маҳсул бошад, дар WhatsApp рӯй кунед. навори банда дар YouTube, TikTok, Instagram рекламаш мекунем. фурӯш намегзарем, дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метавонем мақсад бародар азиз. фақат дар рафти навор, видеонавор дар лайкора монен, дар канал подписатсия кунед. аму комментария мондагем баъри шумо чизе дар кораи кадом хона, аз куҷо то чанд сума, чӣ хел хона, чӣ хел квартира дар кора наҳастен, навори банда реклама карда фурӯш намегзарем баъри шумо. фақат дӯстони азиз як дона лайк монен, ами канали мо да подписатсия кунен, навора сар мекунем, тамошо кунен. ами диққат нависаги амира хушу бихонем, баъд навора тамошо кунем бародар азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопирёзки акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чанд солаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Сауду ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. хуб дӯстони азиз, якам мега ассалому алайкум дӯстони азиз. мада квартира дар кораи варианто якхонага боша то 45 метри квадратӣ ремондор боша то 350 000 сомона мехарам. духонага то 55 или 60 метри квадратӣ то 400 000 сомона мехарем. коробка или ремондор боша, фақат ами открити лесинса набошаву тарафҳои ленс кираёна ҳафтум наҳам набоша бача азиз. ҳами хеле варианто хати хулас мо мехарем. кадометон дорен, фақат дар WhatsApp ёки дастӣ занг бизанен, иншоалло бо маслиҳат мехарем. хулас бача азиз, хуб 45 квадрат то 350 000 ремондор, духонага, коробка или без ремонт, ремондор без ремонт 55-60 метри квадратӣ то 400 000. хоҳишай ҳаматон кадометон дорен, ҳамин номери WhatsApp ра нависен. хуб хона боша, документ дошта боша, без документ лозим нест мега. хеле варианто мақсад кам меброя. одамои доштагӣ занг бизанен мехара. беҳтарин вариант, ҳам беҳтарин шахсията дастгирӣ мекунен, дар WhatsApp шо нависонен. ҳам хеле эълон дар кор бошад, дар WhatsApp ма нависен, эълон мекунем, иншоалло меоем бародар азиз. мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшии имрӯзавон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, Зарнисорда қарор дорад бародар азиз. доми 20 этажа мега, хона дар 20 этаж қарор дорад. духонагаи 44 метри квадрата, нархша арзонтар мондан ки савдо шава. доми мастерок, кладовкаи калон дора, об свет ҳамаш ҳастай. хона ба пеноблок сохтагӣ, 2 мактаб наздикишда, балниса, магазин ҳама чӣ дора. таксиёи Регару Узбекистонам дар назар ҳастай. хулас ҳуҷҷати шартномавӣ, хариду фурӯш. хулас оиди хона боз маълумоти бештар дар рақамҳои дастӣ WhatsApp мегзорем. занг бизанен, маслиҳат кунед. нархша 270 000 сомон мега бача азиз. дар 270 000 амира метавонем бихарен. хуб лайкора монен, дар канал подписатсия. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшии имрӯзавон. дӯстон аз навора бо диққат тамошо кунен, рафти навор дастгира фаромӯш накунен. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ҳастае ки дорои 3 комната масоҳати 4 сотиқ замин. бачакое ки аз ноҳияи Восе хоҳиш карден, навора тамошо кунен баъри шумо. хуб ноҳияи Восе, кӯчаи Умари Хайём бо нархи арзон, сирошна фурӯшӣ бо кирпичи пухта бардоштагӣ. хона ҳамин ҳолат кардагӣ коробка. хонаро бо хишти пухта бо нақшаи аз аввал пешниҳод кардаи вазорати заминсоз мега сохтем. дар суратҳо мебинед чӣ хелай хона дар мақсад ҳамин ҳолат қарор дорад.
талаботи худ ҷавобгӯ обсветш ҳастай. аз маркази ноҳия ба мошин дар 5 минут омадан мумкин ай. пиёда 10-15 дақиқа. нарх 259 000 сомонӣ. касоне ки мехара марамат маълумот бештар дар ватсапшон занг занед бародари азиз. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ имрӯзамон. хонаи фурӯшимон аз ноҳияи 5 мешавад. ҷамоати нури ваҳдат. хонаи назди ҳавлигӣ бо лои-девол бардоштагӣ, ҳами ҳолат кардагӣ. ду комната масоҳати 7 сотиқ замин. ноҳияи 5 ҷамоати нури ваҳдат. гирдаш маҳкам. салом акаҳо, дӯсту бародарон мега апо. хонахарои азиз, беҳуда зангмон назанен. ҳамин хонамон дар 5ҷаи ҷамоати нури ваҳдат. хона иборат аз ду ҳуҷра ва пешдолон калидор. кухни ҳамом баня дора. айни ҳол як хонаш тайёр. метонен бихаренда даромада зиндагӣ кунен. бо нархи арзонакак пад абои тайёраш покупка кардиян. ҳамин ҳолат 145 000 сомонӣ мега. кадоме ки мехара аз номи канали мо Савдо ТВ занг занен. боз ягонсу муомилатон мекунам бача азиз. 145 000 назар ба дигар нархҳо хеле арзондаракай. хона хулас тайёр барои зиндагӣ кардан. ҳама тараф маҳкам кардагӣ маълумоти пурра занг занен. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшимон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар душанбе. ана хона мана хона. бачакҳое ки аз душанбе хонаи назди ҳавлигӣ арзон хоҳиш карден, ҳамин навор баҳри шумо. 3 комната масоҳати 10 сотиқ замин. душанбе территорияи зарафшон. 3 дар хона 10 сотиқа мега. хоб ҳамом, кухни, ошхонаш алоҳида. агаро табинен субсавзай. боду ҳавои тоза, дарахтҳои мевадиҳанда дора. хона мега дар адирои зарафшон, деҳаи армуғон қарор дорад. маълумоти бештар рақамҳои ватсап 25 66 ахирша мегзорем, худотон занг занен. нархош хоб 270 000 сомон нарх. бо квартира ҳам алиш мешава. болоиш мақсад маслиҳат мекунем. хонатон қимат боша сум метем, ёки арзон боша сумон метиҳен. 270 000 нарх ба суми тоҷикӣ. хоб ба доллару ба русӣ хутон муқоиса кунен, занг занен. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшимон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Данғара. бачакҳои Данғара тамошо кунед. анами хонара дар аблошка мондем. нарх 170 000 сомонӣ. 12 сотиқ замин масоҳат. мақсад метонен 2 нафар бихаренда 6 сотиқи агароти мақсад миёна куненда зинда кунен. дарвозаи фасон, гирду атроф маҳкам. 12 сотиқ замин, 3 ҳуҷра, ҳамин ҳолат. хона ҳама чӣ дора мега хулас. ноҳияи Данғара, деҳаи Мехтар. хоб маълумоти бештар занг мезанен. рақамҳои 55 55 ахири ватсапи соҳиби мулкай. марамат аз номи канали мо занг занен. лайкҳо рамонен, дар аму комментара нависен аз куҷо то чанд сума чӣ хел хона дар корай. иншоалло ҳаракат мекунем аз рӯи комментарҳо навор кунем. навори пагоҳина худо хоҳад навори мошино мешавад. як рӯз мошин, як рӯз хона навор мекунем. баъри шумо тамошо бикунем бача азизо. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ коробка. бу нафарое ки менависен занг мезанен ки коробка боша, арзонтар боша, навор кунем, худмон бисёр ремонтш кунем, дурома зинда кунем. як комната хоб 7 этаж, 5 метри квадратӣ. ҳамин хай перекоротка кардан далчи хитон мекунен. душанбе ноҳияи Фирдавсӣ. нарх 230 000 сомонӣ. срочна хонаи фурӯшӣ дар душанбе назди 64 микрорайон, назди бозори Корвон. маълумоти пурра рақамҳои 32 номери ахири соҳиби мулкай занг занен. 230 000 сум. хона коробка дар 7 этаж, 50 квадратный метр. як комната. хутон занг занен бача азизам. наворо маъқул шуда боша комментара нависен ки наворо маъқул шид. хонаҳо арзон, қимат чӣ хелай? ҳатман фикротона нависен. мо тамошо мекунем, комментарро мехонем, иншоалло ҷавобтон метавонем бача азиз. фақат ба лайк дастгирӣ кунен. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ дар регари пешина, шаҳри Турсунзодаи Ҳозира. ҳамин дом, ҳамин ҳолат қарор дорад. як комната квартира дар 9 ошиёна, 44 метри квадратӣ бародар азиз. 3 микрорайони Регар. нархи арзон.
дар ин квадрат хеле нарх мақсад камёбай фурӯхта мешавад. 44 квадрата, хона шикатур, стяжка кадагӣ, хоб кафелой душ кухни ҳастай, хоб кухниш калон, калидоруш калонай, 2 комната мақсад бикнена мешавад. хоб садик наздикай 2 талиф дора, кор мекна, харидори аниқ боша, телефон кунен, бо арзон ҳам мешава. 194500 сум нархи квартира. ина марамад дӯстон азиз аз регар бачакҳое ки хоҳиш карден ина мондем. хулас тамошо кунен. ватсапшон 0038 маълумоти пурра занг занед бачаҳои азиз. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшии имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар душанбе дар теппаи самарқандӣ қарор дорад. хонаро бинед чихел хушрӯ. 4 комнатаи, 3 комнатаи, 4 сотих замин дора. ремонти хушрӯ, каси мехарад даромада зиндагӣ мекунад. اون نفرایی که 400-450 هزار خانه تریتوری تپه سمرقند گفتن، اینا مرامد 420 هزار شماندیم زنگ زنین. فروشی در سمرقندی تپه شای 400 تیخه خب 3 کمناته یک پدوال داره. ورمینکوش مقصد نو تمام اپسویتی دویمی هسته. التماس بیوده زنگ نزنین. خانه خرای انیق زنگ زنه باز یک چینیمشی ارزان ها میشوه. 420 هزار رقمای دستی 0876 اخیری نمره صاحب ملکای. خداتون معلومات پرازن زنید. خانه در امیجا قرار داره. این همی خانه ببینین. همی خانه سروشنا فروش بچه عزیز. میگذاریم با نهمین کوارتیرای فروشی امروزمان. کوارتیرای فروشی هسته که 2 کمناته کوارتیره در 3 اتاج 38 متر کвадрати. فکر میکنیم کوادراتش کمتره که تو خانه майда. نوحیه سینو شهر دوشنبه نرخ ارزانک. امی نوارویی که ما میکنیم دوستان پشتی هر روزه از دوشنبه خانه ها را میمونیم. هرچند که یک روز خانه یک روز ماشین باشه، روزایی که ما خانه نوار میکنیم از دوشنبه حتما 2 تا 3 تا 4 تا میمونیم. باز بعضی روزا обши навор мекунем фақат аз душанбе. хулас фикр мекунем ки канали манфиатнок бари шумо. духонага бо мансар дора мега 38 квадрат 3 этаж. хуб маълумоти бештар занг мезанен. хона ҳамин ҳолат 389 ҳазор сомон фурӯхта мешавад. душанбе ноҳияи сино иваза мешавад. мақсад вариантҳои алиштана худотон пешниҳод кунед. алиши вариантҳоро дора барадар азиз. 389 ҳазор ба сумми тоҷикӣ занг занед. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшимон. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар душанбе 102 микрорайон. як ҳуҷрагаи 32 метри квадрата дар 2 этаж, як комната. хуб 5 этажный дом открытый лестница мега. ремонт хушрӯакай. мебелош хати хулас боз маълумоти бештар метонен занг бизанен. масъяк намигирен. касоне ки хоҳиши харидорӣ дорен рақамҳои 64 64 номерои ахири соҳиби мулкай. хел ба сумми тоҷикӣ 396 ҳазор сомонӣ мега. кадоме ки хоҳиши харидорӣ дорен 102 микрорайони душанбе занг бизанен бача азиз. лайкҳо рамонем бачако. чӣ қадари лайк зиёд боша, агар шумораи хонаҳои арзон иншоалло зиёдтар монда мешавад. агар шумо хонахар бошен, квартирахар, заминхар, мошинхар, тракторхар бошен, ҳамин каналда подписатсия кунем, мо наворҳо мекунем. мегзарем ба 11-ҳумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 комната квартира дар 2 этаж, 4 этажный дом. 2 комнатаи 60 метри квадрата. шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ аз бозори корвон 1 километр поён пеши мактаб. документо сатвоиза. хуб канализатсия надора. ҳоҷатхонаву баняш отдельни бачако азиза. 409 ҳазор сомон нархи ҳамин квартира. ҳамин ки канализатсия надора. маълумоти бештар дӯстон занг занед масъяка бигирен. навор тамом шид. чӣ молу маҳсулоша роҳӣ кунен. чизе ки ёфтем хоҳиш кардем навор кардем. чизе ки роҳӣ карден далши боз ҷад мекунем кай роҳӣ мекунен. барои реклама ҳатман муроҷиат кунен. чӣ молу маҳсуло боша роҳӣ кунен. навори банда реклама мекунем. раҳмат, мо тамошо мекунем. зинда бошен. то навори банда бародар азиз.